Бинандагони азиз, солҳои охир дар асоси хушунати хонаводагӣ ва дигар омилҳо пошхӯрии оилаҳо зиёд гаштанд. Ин навбат суҳбати мо атрофи ҳамин мавзӯъ аст. Дар барнома мутахассисону кормандони соҳа иштирок доранд. Ҳузури ҳамаи шуморо дар барнома шодбош мегӯем. Хуш омадед. Ҳарчанд таи чанд соли охир ҳукумату давлати Тоҷикистон барои пойдории оилаҳо, таҳкими суннатҳои миллӣ ва пешгирии омилҳои номатлуби хонаводагӣ тадбирҳои ҷиддӣ меандешад, аммо боз ҳам мушкил боқӣ мондааст. Яъне пошхӯрии оилаҳо коҳиш наёфтанд. Чаро? Пошхӯрии оилаҳо, яъне ки ин омилҳои зиёд аст, дар яъне ки сабабҳои зиёд аст, ки боиси пошхӯрии оила ба пошхӯрии оила оварда мерасонад. Ва яке аз вазифаҳои асосии Кумитаи кор бо зану оилаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт бурдани корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ мебошад, ки мо мунтазам дар тамоми суҳбату вохӯриҳо, чӣ дар донишкадаҳои олӣ, чӣ дар мактабҳо, чӣ дар маҳаллаҳо, балалхусус дар ноҳияҳои дурдаст, бобати ин масъала вохӯриҳо суҳбату мегузаронем. Ва бар зами ин ҳама, мисол, гузаронидани суҳбату вохӯриҳо дар соли 2018 11 100 нафар оила ақди никоҳи худро расман бекор намуданд, ки ин бисёр як масъалаи ташвишовар мебошад. Ва яке аз сабабҳои, аслан мо гуфта наметавонем, ки сабаби асосӣ дар чист, ва яке аз ин омилҳо ин, яъне ки вақте ки шавҳарҳо ба Федератсияи Россия барои муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд, онҳо бо маслиҳат бо оилаашон дар маслиҳати якҷоя расман ақди никоҳи давлатии худро бекор мекунанд, вале ба тариқи мусулмонӣ онҳо оила, яъне ки онҳо ҳамчун оила ҳисоб мешаванд. Ин ба кадом мақсад? Ба мақсаде ҳаст, ки ҳангоме ки онҳо ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд, барои гирифтани ҳамун шаҳрвандии Федератсияи Россия ҳаст, ки яъне ки ин сабаб мешавад, ки ҳамун омори, яъне ки бекоршавии ақди никоҳ зиёд шавад. Ин яке аз сабабҳо мегардад. Ва дигар сабаб ин, яъне ки чуноне ки маълум аст, ин яъне ки омода набудани худи ҷавонон ба ҳаёти мустақилона мебошад. Ва бубинед, ки аз ҷониби давлату ҳукумати мо, алалхусус аз ҷониби Пешвои муаззами мо, нисбати ин масъалаҳо бениҳоят як назари хосае ҳаст ва бо қабули бисёр барномаву стратегияҳо, бо қонунҳо, яъне ки мо мебинем, ки таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат барои ҳалли ин проблема бисёр, яъне ки бисёр санадҳои меъёрӣ қабул шудааст дар ин бобат. Ва кумита низ кӯшиш менамояд ба қадри имкон, яъне ки агар вақте ки ба мо шаҳрванд муроҷиат мекунад, як масъалаи хушунати оилавӣ дида мешавад, мо ҳатман кӯшиш менамоем, ки тарафи дигарро низ даъват намоем ва ҳалли ин масъаларо дар якҷоягӣ, яъне ки ёбем. Ин яке аз ҷузъиёти масъалаҳои, масалан, гӯем ки пошхӯрии оила аст. Инҷо шумо гуфтед, ки мо гуфта наметавонем, ки сабаби асосӣ дар чист. Яъне чаро мо гуфта наметавонем, ки сабаби асосӣ дар чист? Ба хотири он ки аллакай қонун чанд сол шуд қабул карда шудааст ва нақшаҳо, стратегияи кор дар ин самт бояд муайян шуда бошад ва бояд аллакай коршиносон ва мутахассисон таҳқиқ кунанд, ки сабабҳо дар чӣ ҳастанд ва сабабҳои асосӣ чӣ ҳастанд. Ва чаро имрӯз мо мегӯем, ки мо гуфта наметавонем, ки сабаби асосӣ дар чист? Бар ин масъала бармегардем. Марҳамат. Вақте ки мо дар бораи сабабҳо ва омилҳои асосии пошхӯрии оилаҳо суҳбат мекунем, бояд якчанд омилҳои онро номбар кард. Фарз гирем, ин омили иқтисодӣ бошад. Дигар омил, агар мо гирем омилҳои ҳуқуқиро, пас то ин давра то чӣ андоза хоҳарон, умуман шаҳрвандони тоҷик, Тоҷикистони мо мусаллаҳанд бо донишҳои ҳуқуқӣ? То чӣ андоза онҳо ҳуқуқҳои худашон ҳимоя карда метавонанд дар сурати содир шудани амалҳои зӯроварона? То чӣ андоза дониши ҳуқуқӣ доранд, маърифати ҳуқуқӣ доранд? Ин як тарафи боз масъала. Вақте ки мо омили дигарро боз номбар мекунем, омили психологӣ аст. То чӣ андоза имрӯз аҳли хонавода, яъне аъзоёни хонавода, аз тарзи баромадани низоъҳои оилавӣ бевосита бохабаранд? Оё онҳо бо донишҳои психологӣ мусаллаҳ ҳастанд? Оё онҳо муоширати солим карда метавонанд? Нутқи онҳо чӣ гуна аст? Вақте ки мо доир ба ин масъалаҳо мегӯем, пас маълум мешавад, ки пас донишҳои психологӣ низ дар ин ҳолат зарур мешавад. Мо мушоҳидаҳои зиёде карда истодаем, ки аз байни намудҳои гуногуни зӯроварие, ки одатан дар хонаводаи тоҷик мушоҳида мешавад, дар баъзе ҳолатҳо зӯроварии психологӣ боло мегирад. Пас нигаред, маълум мешавад, ки то чӣ андоза нутқи ё забони аъзоёни хонавода ислоҳталаб шудааст. Яъне нутқи заҳрангез ниҳоят ба вуҷуд омадани воқеан зӯроварии психологӣ боис мегардад. Набояд фаромӯш кард, ки захми сухан аз захми табар сахттар аст. Нигаред, чандин омилҳо дар ин ҷо ишора шуданд ва ҳаминҳоро агар мо хуб омӯзем, хуб тадқиқ кунем ва роҳҳои асосии роҳ надодан ба ҳамин амалҳои зӯроварона, чӣ ҷисмонӣ, чӣ равонӣ, яъне чӣ иқтисодӣ ва чӣ иҷтимоӣ, дар он сурат мо пешгирӣ карда метавонем. Бале, ташаккури зиёд. Хуб, инҷо шумо гуфтед, ки вақте ки мо ана ҳамин омилҳое, ки инҷо шумо номбар кардед, таҳқиқот мекунем, омӯзиш мекунем ва роҳи ҳалли онҳоро меёбем ва дар амал татбиқ мекунем, он замон метавонад, ки ана ҳамин пошхӯрии оилаҳо коҳиш ёбад ва хушунати хонаводагӣ коҳиш ёбад. Хуб, имрӯз ин вазифаро бояд кӣ иҷро кунад? Мана инҷо масъулон ҳастанд, бале. Хуб, яке аз кумитаҳо, масалан, кумитаи кор бо занон ва оила ва боз сохторҳои дигар, ана ҳамин стратегияи корӣ имрӯз муайян шудааст оё на? Як қатор тадқиқотҳои гуногун, тадқиқотҳои иҷтимоии психологӣ дар вилоятҳои муайян, хосатан дар вилояти Хатлон ва шаҳри Бохтар ва ноҳияи тобеи он, тадқиқотҳои озмоишӣ гузаронда шуданд ва сабабҳои асосии зуҳуроти воқеан зӯроварӣ дар оилаҳои дар ин минтақа воқеан истиқоматкунанда муайян гардидааст. Аз ҷониби ки? Равоншиносон? Ин аз ҷониби ташкилотҳои махсуси байналхалқӣ дар ҳамкорӣ бо ташкилотҳои давлатӣ ва сохторҳои давлатии Тоҷикистони мо. Ва ин хел тадқиқот зиёда аз 3-4 тоанд ва бинобар ин мо ба асос гирифта истодаем. Шахсан мо хеле дар бисёр ноҳияҳо дар зимни ҳамин омӯзиши психологӣ ва иҷтимоие, ки гузаронда шуданд ва сабабҳо муайян гардиданд, солҳои зиёда аст, ки бо оилаҳо, бо шаҳрвандон зимни ташкил намудан ва кушодани марказҳои гуногуни буҳронӣ ва бахши заноне, ки дар кумитаҳо ва дар худи ҳукуматҳои гуногуни маҳал ва вилоятҳо вуҷуд доранд, дар ҳамкорӣ ҳамин марказҳо ва ҷалб намудани мутахассисони соҳа, ҷомеашиносон, ҳуқуқшиносон, намояндагони дин, равоншиносон ё худ психологҳо шариканд. Воқеан мо дирӯз ҷамъбасти кори худро дар худи як воқеан мизи мудаввари ҷумҳуриявӣ шуда буд ва мо ҷамъбасти корамонро кардем ва камбудиҳо, норасиҳо ва муваффақиятҳои худро қайд намудем. Яъне гуфта метавонем, ки хеле кор пеш рафта истодааст, вале камбудиҳоро мо аз худамонам медонем ва ин камбудиҳо фақат аз як ташкилот вобастагӣ надорад. Инҷо ҳамбастагии хеле зиёде бо дигар муассисаҳо, кумитаҳо бояд вуҷуд дошта бошад, ки баъд ин масъала ҳалли худро пайдо кунад. Албатта, айнан ан ҳамин ҳамбастагӣ ва аз як гиребон сар бароварда ин мушкилиро ҳал кардан, ин вазифаи, гӯем ки, асосии ин сохторҳое, ки имрӯз барои ҳалли ин масъалаҳо, гӯем, масъуланд. Омилҳои зиёде боиси пошхӯрии оилаҳо мегарданд, ки ин сабабҳои манфии худро албатта дар ҷомеа мерасонад. Аввал ин ки зӯроварӣ дар оила худ як мафҳуми ё ки як кирдори зидди ҳуқуқии ба ҳаёт ва саломатии инсон хатарнок мебошад ва пеш аз ҳама хатари ҷисмонӣ метавонад, ки зӯроварӣ дар оила ба ҳаёти инсон расонад ва баъд баъди ҳар баъди якчанд омилҳои манфие, ки рӯй медиҳад, ва баъд оварда ба пошхӯрии оилаҳо мерасонад. Вақте ки шумо мегӯед, ки масалан пешгирии ин гуна зуҳуротҳо дар дӯши тамоми ҷомеа ҳаст ва бояд бошад. Яъне чӣ гуна мо метавонем, ки ҷомеаро барои ҳалли ин масъала, гӯем, сафарбар намоем ё худ бедор созем? Яъне чӣ гуна, кӣ бояд, ки ҷомеаро аввал омезонад ё худ таҳқиқ кунад ин масъаларо ва то ин ки тамоми ҷомеа саҳмгузор бошад дар ин самт? Албатта, ҳама як рафторе ки мо бояд мекунем, аз рӯи қонун сурат гирад ва ҳар як қадаме ки мемонем, аз доираи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ки берун набошад. Ва ҳар як сохтор барои худ як нақша чорабинӣ дорад ва барои худ як санадҳои меъёри ҳуқуқӣ дорад, ки дар доираи он метавонад амал кунад. Ва низ ман боварӣ дорам, ки дар ҳамаи пунктҳои нақшаҳои онҳо бояд ки ҳимояи оила дарҷ бошад ва ин метавонад, ки асос шавад, яъне санадҳои меъёри ҳуқуқӣ, ва метавонад, ки барои пешгирии ҳамин омилҳои номатлуб асос шуда тавонад. Ташаккури зиёд. Хуб, коршиносон омилҳои пошхӯрии оилаҳоро гуногун арзёбӣ мекунанд ва мегӯянд, ки пеши роҳи ин омилҳоро гирифтан хеле душвор аст. Оё дар ҳақиқат чунин бошад? Албатта, душворӣ ҳам меорад, лекин мо чӣ гунае ки болотар ҳамроҳи устод қайд кардем, агар ҳама аз як гиребон сар барорад, ба фикрам, ин душвор нест, яъне бетараф набошанд. Ва метавонем, ки мо пеш аз ҳама ҷавононро дар рӯҳияи одобу ахлоқи нек, дар рӯҳияи инсондӯстӣ, ватанпарастӣ ва эҳтироми волидайну оила тарбия намоем. Ва вақте ки ҷавон дар ҳамин гуна рӯҳия тарбия ёфт, ӯ албатта оилаи худро ҳимоя мекунад, ҳифз мекунад. Вақте ки ҷавон ба як омилҳои номатлуб даст назадан неву, яъне тамошои ҳамин омилҳои номатлуб ё ки навори омилҳои номатлубро тез тез бинаду ва аз ҷониби волидайн пешгирӣ нагардад барои тамошо кардани фарзанд, ин ҷавон метавонад, ки хоҳ нохоҳ дар ҷиҳати равонии ӯ як таъсири манфӣ гузорад. Чӣ гуна мо метавонем ҷавононро, то ки ин гуна омилҳое ки шумо гуфтед, яъне пешгирӣ кунем? Чӣ гуна метавонем пешроҳи ин гуна ҷавононро гирем, ки яъне шурӯъ аз он навору аз он чизое ки шумо гуфтед? Хуб. Вақте ки мо дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар умуман оилаи тоҷик сухан мегӯем, мо бояд фаромӯш накунем, ки чандин қонунҳои асосии амалкунанда вуҷуд дорад. Қонуни масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, қонуни танзим ҳам ва қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила, ки соли 2013 ба тасвиб расид. Агар дар ҳамин қонунҳо ишора меравад, ки чор ниҳоди, се ниҳоди асосӣ воқеан дар пешгирӣ намудан, умуман дар ҳалли масъалаҳои гуногун нақши бузург бозида метавонад: пеш аз ҳама оила, воқеан мактаб ва ҷомеа. Пас ҳамин ҳамбастагии худи ҳамин се ниҳодро таъмин кардан зарур аст. Чӣ тавре ки дар ин ҷо ишора шуд, ҷомеа дар ҳақиқат нақш мебозад. Мо имрӯз мушоҳида мекунем, ки ба видеотолорҳои гуногун чӣ гуна шаҳрвандони гуногунсин мераванд, озод мераванд. Чаро сохторҳои марбута назорат намекунад, то ки мафкураи насли навраси имрӯзии мо воқеан халал наёбад, заҳролуд нашавад, бо афкори ниҳоят носолим воқеан ба он гунҷонда нашавад? Яъне дар ин ҷо маълум мешавад, ки ҳар як ниҳод, оила, мактаб ва ҷомеа, дар ҳамбастагӣ кор карданаш зарур. Агар дар мактаб, фарз кардем, фарзанди ин ё он кас ки мехонад, оила чӣ саҳм дорад, бохабар аст аз фаъолияти воқеан таҳсили ӯ бевосита, ё муаллими мактаб то чӣ андоза аз рафтору кирдори ҳамин шогирдаш дар оила низ бевосита чӣ гуна аст, бохабар аст ё на? Мактаб ва худи оила то чӣ андоза бохабаранд, ки шогирдони ӯ ва фарзандони онҳо, яъне падару модар, берун аз мактаб, берун аз хонавода бо чӣ кор машғуланд, ба куҷо мераванд ва бо чӣ кор машғул мешаванд? Нигаред, ин ҳамбастагӣ, ин ба ҳамдигар ёрии байни ҳамдигарии ин се ниҳод имконият медиҳад, ки фарзанд ҳамеша зери назорат бошад ва ҳамин хел агар ташаккул ёбад, як фарди солиме ба ташаккул меёбад, ки минбаъд дар оила ҳам ӯ як нав бевосита ҳамсари хуб. Шуда метавонад. Бале, ташаккури зиёд. Ҳамбастагии ин се ниҳоде, ки шумо инҷо номбар кардед, ҳамбастагии ин се ниҳодро кӣ ва ё кадом сохтор бояд ки танзим кунад ё худ назорат кунад? Воқеан, як чиза бояд ба назар гирифт, ки фарз кардем, ки Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки пеш аз ҳама бо оила сару кор пайдо мекунад, ин комита ва кумитаи дигар, фарз кардем, боз дигар вазоратҳоро мегирем, Вазорати маориф, пас кумита бо Вазорати маориф зич ҳамбастагӣ доштанаш лозим аст. Мактаб ҳамеша дар ҳамкорӣ бо сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ дошта бошад, бо нозирони минтақавӣ дошта бошад. Пас нигаред, то чӣ андоза инҳо имрӯз парокандаанд, инҳо бо ҳам кор намекунанд. Мо инро дар семинарҳои гуногуни омӯзишие, ки байни мардум мегузаронем, ҳолам эҳсос карда мешавад, ки аз бисёр чизҳо онҳо бехабаранд ва ин ҳамбастагӣ эҳсос карда мешавад. Бинобар ин сохторҳои боз болотаре вуҷуд доранд, ки онҳо ин кумитаҳоро, ин вазоратҳоро бевосита зери назорат мегиранд. Шарт не, ки онҳоро мо бигӯем, вале онҳо масъуланд, ки назорат бикунанд. Масалан, бигирем, ки он видеотолорҳои гуногун, кӣ бояд назорат кунад онҳоро? Албатта, шахсони масъуле вуҷуд доранд. Чаро ҷавонон, насли навра то соати 11-12 шаб дар он ҷо меистанд? Кани он шахси масъуле, ки бипурсад онҳоро, ё волидайне, ки бипурсад, ки чаро дер омадӣ, бо чӣ кор машғул будӣ? Яъне мазмуни ҳаёти ҳамин фарзандашонро ҳар лаҳза онҳо бояд пурсон шаванд. Ин чиз аст. Нигаред, ин ҳамбастагиҳо. Ташаккури зиёд, устоди муҳтарам. Хуб, биёед, инҷо рӯ меорем ба аҳли толор. Мехоҳам фикру ақидаҳои онҳоро бишнавам дар ин мавзӯъ. Албатта, оила ин мактаби бузургест, ки инсоният дар он тарбия меёбад. Яъне бидуни оила ҷомеа ҳам бетараф буда наметавонад. Вақте инсон дар оила тарбия меёбад, албатта, таъсири ҷамъият ба ӯ таъсир мерасонад. Яъне мо метавонем, ки дар оила хубтар тарбия гирем, таълим гирем. Ин ҳам аз волидон вобастагии зиёд дорад. Вақте ки дар оила хушунат нест, хушгуфторӣ аст, якдигарфаҳмӣ аст, мо метавонем, ки аз падару модари хеш инро ба худ гирем. Яъне ҳарчанд ки мо дар роҳи омӯзиш, ки дар ниҳоди онҳо ин хислатҳои хубро мебинем, метавонем, ки ба худ гирем инҳоро. Албатта, таъсири ҷомеа метавонад, ки ба мо, яъне таъсири худро расонад. Бидуни ҷомеа бе оила буда наметавонад, оила бе ҷомеа. Ҳамбастагии ҳарду якест. Пас мо метавонем, ки дар доираи оила бисёртар рафтори хуб, гуфтори хуб, пиндори хубро, чунон ки бузургони мо ҳамеша, ки миллати мо миллати фарҳангӣ аст, фарҳангдӯстдор аст, аз қадимулайён то ҳоло мо ҳам дар бораи фарҳанг сухан мегӯем, дар бораи одобу ахлоқи ҳамидаи ҷавонон, наврасон. Ин беҳуда нест. Яъне ки мо метавонем одобу ахлоқи ҳамидаро аз оила, яъне асос, сарчашмаи ҳамин аз оила вобастагӣ дорад. Ва мо ҳарчанд кӯшиш кунем, ҳамаи чизро мо метавонем аз оилаи худ, яъне подош намоем. Падару модар, масалан, дар оилае ки хушумат аст, фарзандони онҳоро бинед, ки дар кадом ҳолат қарор доранд, бо чунин суханҳо дар кӯча сухан мегӯянд. Ин ҳам як мавқеи худро дорад, як тарбияи худро дорад. Мо бояд ҳамеша, ҷавонон, мо бетараф набошем дар ин роҳу воситаҳо. Ва имрӯз ки мо мебинем, ки дар байни ҷавонону наврасон, масалан, дар байни ҳоло дар байни ҷавонон баъди оиладор шудан нофаҳмиҳои зиёд ба миён меояд. Ин мегӯянд, ки зиндагӣ дар як маром нест, балки пастиҳои баланд дорад ва ҳар гуна сухан мешунавӣ аз ҳар тараф. Бояд ба ин ҳама сабр кунӣ, зеро ки мегӯянд, ки сабр талх аст, аммо меваи ширин дорад. Ишонқулова Фотима ҳастам, магистри курси дуюми Донишкадаи идоракунии давлатӣ назди Президент. Дар ин ҷо вобаста ба масъалаи пошхӯрии оилаҳои ҷавон ин масъала мавриди баррасӣ қарор гирифт, ки дар ин ҷо устодону кормандони Кумитаи занон ва оилаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҷо суханҳо гуфтанд. Ман аз фикру ақидаи худам чунин гуфтаниям, ки сабабҳову омилҳо зиёданд. Яке аз сабабҳо муҳоҷират бошад, дигараш зӯроварии хонаводагӣ ё хушунат, дигар сабабҳо бошад рашку хусумате, ки дар байни ҷавонон мешавад. Ин ҳам ба назар мерасад. Баъд Ҳурмат накардани волидайни, мисол, ҳамсар. Бояд ҳурмат дар аввалин дараҷа бошад. Дар муассисаи мо зиёда аз 90 духтарон, яъне, таълим мегиранд. Онҳо ятиму нимятиму камбизоат, аз шаҳру ноҳияҳои дурдаст мебошанд. Ҳар соле мо зиёда аз 10 нафар ин духтаронро хонадор мекунем. Хушбахтона, оилаҳои дуруст, оилаҳои солим дар ҷомеа хизмат карда истодаанд, яъне ҳам аз тарафи, мисол, домоду, ҳам аз тарафи духтарони мо кор фаъолият карда истодаанд, яъне ки оилаҳои солим дорем. Ман Шарипова Меҳрангез ҳастам, тарбиятгирандаи маркази таълимии «Чароғи ҳидоят» ва донишҷӯи курси чоруми коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ. Ман яке аз сабабҳои пош хӯрдани оилаҳоро дар он мебинам, ки вақте ки оила бунёд менамоянд, баъд аз 2 моҳ, 3 моҳ ё 5 сол ё баъд аз таваллуди як ё ду фарзанд аллакай онҳо ба сабти асноди ҳолатҳои шаҳрвандӣ аризаи ҷудошавиро менависанд. Ба кадом хотир? Ба он хотире, ки дар оила аз сабабе ки мушкилиҳо пеш меояд, масъалаҳоро ҳал карда наметавонанд ва онҳо аз нодонӣ бо калонсолон, бо аҳли хонавода маслиҳат накарда, дарав метавонанд, ки зуд аризаи ҷудошавиро нависанд. Ва яке аз сабаб ҳамин метавонад, ки рафтори ноҷо, ҳурмату эҳтиром накардани якдигар метавонад, ки онҳоро аз ҳам дур созад ва ба парокандагии оилаҳо оварда расонад. Биёед, дар радифи ҳамин суханҳои ҷавондухтаре, ки дар толор нишастааст, мехоҳам ба коршиносон муроҷиат намоям, ки инҷо баъзе аз омилҳоро гуфта гузаштанд. Чаро мо, яъне, ба маърифати оиладорӣ, психологияи оилавӣ ва нақши равоншиносон дар ҳамин раванд кам эътибор медиҳем? Вақте ки мо дар бораи умуман сабабҳо гуфтем, омилҳои онҳоро дида баромадем ва яке аз ҳамон омилҳо омилҳои психологӣ буд. Ва ман ҳамчун психолог дар бисёр омӯзишҳо ва семинарҳои омӯзишие, ки бо аҳолӣ мегузаронем ва шахсан гузарондам, одатан як суол мегузорам ба аҳли нишаст, ки ба ман бигӯянд, ба як савол ҷавоб гӯянд, ки ҳадаф аз бунёди оила чист? Боз ҳадафҳои психологӣ аз бунёди оила аст. Он гоҳ мо ҷавобро қариб пайдо намекунем, чӣ ба калонсол, чӣ ба насли наврас ва чӣ ба ҷавон ва шахсе, ки акнун оила бунёд кардааст. Ва боз суоли дигарро низ мегузорам, то ки бифаҳмам, ки ҳадаф аз тавлиди фарзанд чист. Он гоҳ мебинем, ки боз ҷавоб моро пайдо намекунем. Ягон нафар агар бигӯяд, ҳамон ҳам ҳоло пурра не, нокомил аст. Барои ман ин суол дар қисмати зиёди аҳолии Тоҷикистон, дар аудиторияҳои гуногун ин суолро бо намояндагони сину сол додам, намедонанд. Ҳадафҳои психологӣ ва ҳадафҳои умумии аз бунёди оиларо мардум намедонад, ҷавон намедонад. Пас чӣ хел бунёди оила кунад, вақте ки ҳадафаша надонад, ҳадаф аз тавлиди фарзандро надонад? Ва аз ҳамин нуқтаи назар, вақте ки моҳияти оиларо ки надонист, пас ӯ эҳтиромаш намекунад. Ва агар донад ҳадаф аз тавлиди фарзанд, ҳадаф аз бунёди оила, он гоҳ ӯ бисёр муқаддас будани оиларо дарк мекунад, тамоми мушкилоти пешомадаро тоб меоварад, сабр мекунад. Сабр аз нуқтаи назари илми психология амали бошуурона аст. Сабрест, ки дар ҷараёни сабр кардан ақл кор мекунад, ки чӣ кор бояд кард. Шумо гуфтед, ки ҷавонони мо ё худ наврасон мазмуни пойдорӣ, пойдор намудани оиларо намедонанд, яъне мақсаде надоранд, ки чаро, яъне бо кадом мақсад ман оила пойдор мекунам ё худ фарзанд ба дунё меорам. Ба ақидаи шумо, ҳамчун мутахассис равоншинос, Дар кадом марҳилаи, гӯем ки, зиндагӣ, дар кадом марҳилаи балоғатрасӣ худ, аз кадом синну сол бояд ки ин чизҳоро як фард, як фарзанд бояд донад? Аз кадом марҳала бояд мақсад гузорад, ки оила чист ва ман чӣ гуна мехоҳам, чӣ гуна оиларо барпо кунам ва кай барпо кунам? Оила ҳамчун як ниҳоди иҷтимоишавии инсон аст. Кӯдак ба дунё меояд, баъди тавлидаш оҳиста оҳиста ташаккул меёбад шахсияташ, сабзиши организми ӯ ба амал меояд. Ҳамин ки вай фарди бошуур шуд, хосатан ба синни 3-солагӣ, ки атрофро, ҳама ҳодисаҳои гуногуни мавҷударо донистан мехоҳад, ҳисси маърифатиш бедор мешавад, арзишҳои гуногуни ахлоқиро дар ҳамин давраи сину солӣ аз худ карда метавонад. Хубу бадро ҷудо карданаш ба таври кӯдакона ба амал меояд. Ин ҷо намуна аслан калонсол мешавад. Бинобар ин дар илми равоншиносӣ мегӯянд, психология мегӯянд, ки кӯдакон инъикосгари олами психологии калонсолонанд. Агар ки чунин бошад, пас калонсол чӣ нав арзишҳои гуногуни ахлоқӣ, баъдан чӣ гуна арзишҳое ки дар оила заруранд, он ҳамин волидайн дар ҳамин муҳити хонавода дар ниҳоди фарзандаш ба вуҷуд меоварад, ташаккул медиҳад, дар сурате ки худаш намуна бошад. Ва агар нутқаш заҳрангез бошад, асоси тарбияи ӯро дашном, таҳқир, пас задан, таъна задан нисбати якдигар зану шавҳар бошад, пас кӯдакон ҳамин вожа ва ҳамин захираи луғавӣ ва ҳамин мафҳуму истилоҳоти ниҳоят таҳқиромезро дар захираи луғавии худ ҷой мекунанд ва мин баъд дар муносибатҳои байнишахсӣ ва оилавии минбаъдии худашон ҳамчун эталон, намуна истифода мебаранд. Бале, аз ин ҷо бармеояд, ки яъне ки аллакай аз овони кӯдакӣ мо бояд ки фарзандонро бо ҳамун бо яъне бо дар дараҷаи мафкураи онҳо моҳияти оиларо, моҳияти оила чӣ буданро, оиладориро бояд аз фаҳмонидан шурӯъ кунем. Ташаккури зиёд. Инҷо мехоҳам риёрам ба кормандони кумитаи кор бо занон ва оила. Бармегардем ба он суоле ки пештар шуд. Чаро мо ба кӯмаки психологӣ, ба кӯмаки равоншиносон кам таваҷҷӯҳ мекунем? Дар ин раванд фикр мекунам, ки нақши муҳимро онҳо мебозанд. Вақте ки мушкилӣ дар оила ё ки хушунат дар оила шурӯъ шуд ва то он дам нарасида, ки бояд оила пош хӯрад ё хушунате ба амал ояд, чӣ гуна мо метавонем, ки нақши ин равоншиносонро дар ин ҷо ҷорӣ кунем? Аз мушоҳидае ки ҳамарӯза мо дар фаъолияти корӣ, яъне ки мебинем, яъне ки ҳангоме ки шаҳрвандон байн дар оилаашон ягон низоъ ба вуҷуд меояд ва то дараҷае ки ва ё мисол ариза пешниҳод мекунанд ба суд барои бекор кардани ақди никоҳ, аллакай оила пош мехӯрад. Дар ин ҷо фарзандон ҳастанд, ки ба ҳолати равонии онҳо таъсири манфӣ мерасонад. Онҳо баъд аз ин омилҳо баъдан муроҷиат мекунанд ба кумитаи кор бо занон ва оила. Ва мо низ ҳамеша ба муроҷиаткунандагон тавсия медиҳем, ки чӣ проблемае ки дар оила сар мезанад, сари вақт муроҷиат кунанд. Мо кӯшиш менамоем, ки то ҳамон ҳадди имкон ба пошхӯри оила оварда нарасонем. Ва дар кумитаи масалан чӣ гуна? Масалан, ҳангоме ки як низоъ сар мезанад байни як оила, масалан, яъне ки ҳангоме ки як оилаи ҷавон, ду оилаи ҷавон, ду навҷавон оила бунёд мекунанд, масалан, яъне ки як мисоли оддӣ, омода накардани масалан ҳамон таоме ки писанд аст ба шавҳар ё ки ба хушдоманд. Яъне ки дар ин ҳолат як сабаби ночизе мешавад, ки ба ҷанҷоли калон оварда мерасонад. Яъне ки дар ин ҳолат ҳамун нақши калони хона бениҳоят, яъне ки муҳим аст. Мана, мисол, хушдоман вай бо як маслиҳати хуб, бо як ҳидояти хуб метавонад, ки ин низои байни ду ҷавонро, яъне ки паст намояд, бартараф намояд ва яъне ки фаҳмонад ба ду навҷавон, ки ҳоло шумо мисол ҷавон ҳастед ва зиндагӣ дар пеш аст ва ҳама дар зиндагӣ ҳама чиз мисол. Бале, вақте ки муроҷиат мекунанд ба мо, ё мо таъкид мекунем, ки ба мо муроҷиат кунанд, вақте ки як мушкилӣ дар хонавода хонавода сар мезанад. Вақте ки ба шумо муроҷиат карданд, шумо гуфтед, ки мо кӯшиш мекунем, ки ҳамагуна пеши роҳи пошхӯрии оиларо ё худ хушунатро бигирем. Чӣ гуна метавонед, ки шумо дар ин раванд, гӯем, коре ба анҷом диҳед, бо кадом восита? Так, ҳангоме ки муроҷиат мешавад ба мо, ин хел муроҷиатҳо зиёд ҳастанд. Аз ҷониби чӣ мардҳо, чӣ занҳо муроҷиатҳо ҳастанд, ки як нофаҳмие сар мезанад байни ин ду навҷавон. Мо ҳама вақт дигар тарафро низ даъват мекунем ба кумита, ва ҳангоме ки ду оиларо мо даъват мекунем, корбарӣ мекунем ва ба ҳар ду оила корҳои фаҳмондадӣ гузаронида мешавад. Дар кумита мо равоншиносон низ, яъне ки кору фаъолият менамоянд, ки мо шахсоне ки муроҷиат мекунанд, бо равоншинос сафарбар менамоем ва дар ҳалли низое ки байни онҳо сар мезанад, бо равоншинос, бо ҳуқуқшиносо метавонем, ки дар якҷоягӣ ҳамин мушкилотро фаҳмонем, чунки онҳо ҷавон ҳастанд, ҳоло бисёр масъалаҳои оилавиро онҳо дарк карда наметавонанд, ва кӯшиш мекунем, ки яъне ки ҳамун низоро бартараф намоем, яъне ки бо корҳои фаҳмондадиҳӣ, бо маслиҳати хуб. Бале, ман фикр мекунам, ки дар ин раванд, яъне ки дар вақте ки як оила низо дорад байни худ, ё гуфтед, ки як низоҳои хурде аст, ки метавонад ба пошхӯрӣ биёрад, вақте ки дар ин раванд ба шумо муроҷиат мекунанд, дар дараҷаи аввал бояд ки ҳамин равоншиносон бояд кор баранд. Бояд миқдори равоншиносон муайяне дар масалан кумита бошад, ки бевосита ин масъала, ин мушкилиро бузург накарда, яъне ки то кумита, то сардори кумитаи занон расонидан, бояд ки бевосита бо анамун аъзоёни оила сару кор барад, бо зану шавҳар бояд мулоқотҳои махсус бурда шавад, то худ ана ҳамин бо усули фаҳмондадиҳӣ ё худ, гӯем ки, таҳқиқ кардани ана ҳамин мушкиле, ки дар оила ҷой дорад, бо фаҳмондадиҳӣ, бо нишон додани роҳи ҳалли ин мушкилӣ, кор то ҷои хушунат ё худ то ҷои ҷудошавӣ нарасад. Вақте ки дар бораи хадамоти психологӣ сухан меравад, бояд як чизро таъкид кард, ки ман ин 5 солаи охир агар гирем, таваҷҷӯҳи давлат ба илми равоншиносӣ, психология хеле зиёда аст ва овози психологҳо ҳам баланд шудааст. Мо дар кадом ноҳияе нагирем, марказҳои буҳронӣ дорем, психологҳо фаъолият мекунанд. Бигзор онҳо психологҳои касбӣ ҳам набошанд, маълумотҳои муайяни психологиро надоранд, вале онҳо аз курсҳои гуногун, аз семинарҳои гуногуни омӯзишӣ гузаштаанд, ҳатто дар сатҳи байналхалқӣ ҳам гузаштаанд, яъне онҳоро мутахассиси хуб шудаанд, яъне маҳорати худашонро, маҳорати касбии психологишонро баланд бардоштаанд. Ин мушоҳида мешавад. Ё гирем, дирӯз ман низ ишора кардам дар мизи мудаввари ҷумҳуриявӣ, ки аввалин маротиба дар Тоҷикистон, дар вилояти Хатлон, дар шаҳри Леваканд аз ҷониби воқеан раиса, раиси шаҳри Леваканд Самезода Санавбар аввалин шуда, воқеан 10 моҳ пеш аз ин ҳуҷраи кор бо агрессорҳои оилавӣ кушода шуд ва мо дар давоми як сол фаъолият кардем. 19 оиларо, ки зимни амрномаи муҳофизатие, ки шӯъбаи корҳои дохилӣ равона кард ва барои тағйир додани рафтори агрессор ва гуфтори ӯ равона шуда буд, мо кор карда истодаем. Ва дар баробари ин, агар азбаски ин ҳуҷра барои худи агрессорҳо, зӯроварҳои оилавӣ аст ва дар сурате ки ҷабр дида мешавад, мо ба марказҳои дигар равонасозӣ мекунем. Ҳамин тариқ дар тамоми ноҳияҳо фаъолият вуҷуд дорад. Масъалаи дигаре ҳаст, ки Устод, ин албатта хабари хуб аст. Ин гуна ҳуҷраҳо хуб аст, ки яъне ки аллакай барпо шудааст, аммо он нуқтае, ки шумо гуфтед, ки мушоҳида мекунем, ки имрӯз психологҳо фаъол шуда истодаанд, танҳо мушоҳида кардани ин имрӯз кам аст, ба хотири он ки сол то сол хушунат зиёд мешавад, сол то сол пошхӯрии оилаҳо зиёд мешавад. Имрӯз набояд, ки мо танҳо мушоҳида кунем, ки дар яке аз ҷойҳо ин гуна корҳо шуда истодааст. Ин гуна корҳо бояд намуна шавад ва дар тамоми ҷумҳурӣ, дар тамоми, гӯем ки, маҳаллаҳо бояд ин гуна сохторҳо амал кунанд ва то ки то қадри имкон, то дараҷае бояд, ки максималӣ мо ана ҳамин гуна хушунатро пеш Воқеан, бисёр таъкиди хуб аст ва тайёр кардани мутахассисони касбӣ ҳам кори саҳлу осон нест, хусусан бо оила кор кардан. Ва кафедраи психологияи Донишгоҳи миллӣ, факултети психологияи Донишгоҳи омӯзгорӣ, дигар донишкадаҳо Алҳол камари ҳиммат бастаанд. Агар мушоҳида карда бошем, тахмин як моҳ пеш аз ин раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таъкид карданд, ки тамоми психологҳо ба мактабҳо равона карда шаванд ва ин амалӣ шуд. Донишҷӯёни курси ихтисоси психологияи мо маоши якумашонро дар мактабҳои таҳсилоти миёна гирифтанд. Ин бори дигар масъулиятро ба он сохторҳои марбута, хосатан донишкадаю донишгоҳҳо баланд мекунад, ки ҳарчи тезтар мо мутахассисонро ба ин рукни ибтидоии ҷомеа, оила равона созем. Бале, муҳим муҳимият ҳамин аст. Муҳим он аст, ки ҳамин гӯем таъкидҳо ва фармоишоте, ки дода мешавад аз ҷониби ҳукумату давлати Тоҷикистон, бояд амалӣ шаванд. Вақте ки амалӣ мешавад, мо натиҷаашро албатта мебинем. Боз мехоҳам рӯ орам инҷо ба аҳли толор, агар шояд суоле доранд ба мутахассисон. Ба фикри ман, яке аз ҳамин вайроншавии оилаҳо ин бисёрзанӣ аст. Ва хуб, масалан, марде ки ақли солим дорад, масъулиятшинос аст, дар баробари ине ки зану фарзанд дорад, ҳеҷ гоҳ бо зане оиладор намешавад, чунки ин метавонад ки яке аз сабабҳои ҳамин вайроншавии оила шавад. Ва инчунин зан низ, зане ки ақли солим дорад, дарку фаҳмишаш хуб аст, ҳеҷ гоҳ ба ҳамин марде дар баробаре ки медонад ки мард оиладор аст, зану фарзанд дорад, ҳеҷ гоҳ оиладор намешавад. Инсон аслан оиларо барои худро аз танҳоӣ раҳонидан бунёд месозад. Оилае ки пояш аз муҳаббат сарчашма мегирад, оилаи хушбахт аст ва дар замири қалбе ки мазраи муҳаббат парвариш меёбад, дар он ҷо гули вафо, матонат, устуворӣ ва фазилатҳои неки инсонӣ бояд шукуфон бошад. Меҳру муҳаббат ва ишқ одамро дар роҳи мурод пухтаву мубориз мегардонад ва дар ан ҳамин гуна оилаҳо фарзандони нек, фарзандони меҳрубону меҳнаткаш ба воя хоҳанд расид. Меҳру муҳаббате ки ҳамсарон ба фарзандонашон мегузоранд, вай дар оянда низ ба наслҳои минбаъдаи онҳо низ боқӣ мемонад. Ҷабборова Таманно, донишҷӯи курси Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино мебошам. Ман яке аз сабабҳои ҳамин пошхӯрии оиларо дар он мебинам, ки духтарон пеш аз оне ки ба шавҳар мебароянд ё ба шавҳар мебароянд, намехоҳанд, дар айни замон духтарон намехоҳанд бо хусуру хуштомани худ дар як хона зиндагӣ кунанд. Онҳо мехоҳанд ки аввал мехоҳанд ки хай бо хусуру хуштоман зиндагӣ кунанд, баъдан ҳар рӯз ҷангу ҷанҷол мебардоранд, ки ман алоҳида зиндагӣ кардан мехоҳам, хонаи алоҳида мехоҳам. Бояд ҳар як духтар, ҳар як ҷавондухтар дар зиндагӣ бо сабр бошад, ҳурмату эҳтиром дар дараҷаи аввалин бошад, барои он ки модари он ҳам модари мо мебошад. Бояд мо ҳамвақт бо сабр бошем дар ҳамин зиндагӣ ва агар сабр кунем, пошхӯрии оила ба амал намеояд. Ҳамин ман гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамин яке аз сабабҳояш ба фикри ман ҳамин хел мебошад. Ман Исмоилзода Мафтуна, таълимгирандаи муассисаи таълимии Чароғи Ҳидоят. Ман ба устод як гуфтанӣ доштам, ки шумо ба он волидоне ки фарзандонро маҷбуран хонадор мекунанд, чӣ гуфта метавонед? Одатан ҳангоме ки ман вомехӯрам бо ҳамин хел волидайн, мегӯям, ки сину соли ҳуқуқӣ ҳаст ва сину соли психологии бунёди оила вуҷуд дорад. Сину соли ҳуқуқӣ маълум аст, ки 18-солагӣ аст ва дар ҳолати истисноӣ 17. Ин синни ҳуқуқӣ аст, ки ҳар яке ҳуқуқ ба бунёди оила дорад. Сину соли психологӣ талаботҳош гуногун аст. Яке аз талаботҳои ҳамон аз он иборат мешавад, ки ҳамин нафар одам соҳиб маърифат шавад, соҳиб маълумот шавад ва аз ҳар лаҳза, аз ҳар тараф омодагӣ ба бунёди оила дошта бошад. Ва ин син аз нуқтаи назари боз тадқиқот зарур мешавад, тадқиқоти иҷтимоии психологӣ зарур мешавад, ки дар кадом давраи сину солӣ бояд Сину соли психологӣ муқаррар шавад. Тахмин, суҳбатҳое ки мо мекунем бо мардум, ҳамин хел як ҳудуд ба меояд. Воқеан, ба курси болоӣ ки меравад, хатмкунанда мешавад, 21, 22, ҳамин ҳудуд ва аз рӯи зарурат, баъд ҳолатҳои истисноӣ 21 мешавад ё 20 мешавад, 22 бо тамом кардани мактаби олӣ, ки соҳиб маълумот аст. Вагарна ӯ дар зиндагӣ ба бисёр мушкилиҳо дучор меояд, зеро маърифат надорад. Ман аз ин пештар ишора кардам. Дилхоҳ низоъе ки ба вуҷуд меояд, ягон нафаре бо роҳҳои баромадан аз низоъ насли наврас мусаллаҳ нест. Дигар масъала, мо бояд бо донишҳои психологӣ низ омода созем. Мо медонем, ки дар оила агар 10 нафар бошанд, 10 шахсияти такрорнашавандаанд, 10 фардияти такрорнашавандаанд. Ҳар яке психологияи ба худ хосро дорад ва муносибати ба худ хосро мехоҳад. Одамшинос шудан лозим. Ҳамаро бо як нав наметавон тарбия кард. Бо дар назардошти келин, бо дар назардошти психологияи келин, фарзанд мебоист тарзи мувофиқи муносибату муошарат карданро ёд гирем. Дигар дору вуҷуд надорад. Донистани психологияи якдигар дар оила ва зимни ҳамин психология тарзи мувофиқи муносибатро ба роҳ мондан, дигар дору нест дар дорухонаи илми психология. Чаро хушунат зиёд шудааст? Боз хушунате, ки ба, гӯем, ҳодисаҳои ногувор оварда мерасонад. Аз рӯи мушоҳидаҳое, ки шаҳрвандон ба кумитаи мо муроҷиат мекунанд, дар айни ҳол, яъне ки зӯроварии иқтисодӣ, яъне ки бештар дида мешавад, чунки ҳангоме ки оила бунёд мешавад, як нофаҳмӣ мешавад, оила, яъне ки пош мехӯрад. Дар ин ҷо аслан ҳамун кӯдаконе, ки дар оилаанд, онҳо, яъне ки ба мушкилиҳои асосии кӯдак дучор мешавад, чунки дар ин ҳолат шавҳар ба муҳоҷирати меҳнатӣ меравад ё ки бархе аз мардон, яъне масъулиятро, масъулияти қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модарро риоя намекунанд. Умуман барои аз ҷиҳати иқтисодӣ таъмин намудани фарзандҳояшон бетарафӣ зоҳир менамоянд, ки ин боиси нигаронӣ мебошад, ва бештари муроҷиати занон бо ҳамин мушкилоти иқтисодӣ муроҷиат менамоянд. Ва ҳол он ки аз ҷониби судҳо ҳалнома барои рӯёндани маблағи алимент барои нигоҳубини фарзанди ноболиғ, яъне ки ба тариқи устувор, яъне рӯёнда мешавад, бар зами ин ҳама шавҳар, яъне ки ин талаботи қонунро риоя намекунад ва бештар муроҷиат мекунанд аз болои иҷроиши ҳалномаи суд. Ва дар ин ҳолат бештар саҳми кормандони суд, яъне ки судиҷроичиён, бештар бояд ки, яъне ки босалоҳият бошад, чунки ҳангоме ки аз ҷониби ҳамон шавҳар нисбати таъминоти фарзанд маблағ пардохт карда намешавад, дар ҳолате ки зан муроҷиат мекунад ва аз ҷониби судиҷроичиён ягон чораи мушаххас андешида намешавад, яъне ки ин боиси, яъне ки роҳи ҳалли мушкилоти худро наёфтани зан мебошад. Ва дар солҳои қаблӣ низ мушоҳида шуда буданд, ки зан бо тифлонаш, яъне худро дар дарё ғарқ намуда ба ҳалокат мерасанд. Ин, яъне ки аз сабаби, яъне ки роҳи ҳалли мушкилоти худро наёфтани зан мебошад. Ва дар ман ҳамаи мардонро дар ин ҷо гунаҳкор кардан нестам, албатта, ва бархе аз мардон, яъне ки ҳамон масъулияти дар назди оилаи худро ҳис карда наметавонанд ва бепарвогӣ зоҳир мекунанд нисбати тарбияву нисбати таъминоти фарзандони ноболиғашон, ва ин бори гарони зиндагӣ танҳо ба дӯши зан меафтад. Ва ҳол он ки зан, яъне ки соҳибмаълумот нест, як кору фаъолияти муайян надорад, дар ин сурат, яъне ки зан роҳи ҳалли худи мушкилоти худро наёфта метавонад ба дигар корҳои ношоиста даст занад. Бале, ин як тарафи масъала аст, ки гуфтед, ки ҷиҳати аз тарафи иқтисодӣ. Ва имрӯзҳо зиёд ба назар мерасад, ки хушунат ва зӯроварӣ дар оилаҳо зиёдтар дида мешавад ва махсусан, ман намедонам, задан бо табар, куштор, нобуд сохтани зан аз ҷониби шавҳар. Инро чӣ гуна метавонед? Албатта, хушунат метавонад дар оила аз чанд ҷониб рӯй диҳад, яъне метавонад аз ҷониби шавҳар ба зан рӯй диҳад, аз ҷониби хусур ба келин рӯй диҳад, ки мо, масалан, соли 2018 шоҳиди он гардидем, ки дар яке аз деҳаҳои дурдасти ноҳияи Ховалинг, ки аз тарафи хусур кушта шудани келин дар оғилхона рӯй дод. Ва метавонад хушунат аз ҷониби хуштоман ба келин рӯй диҳад, метавонад аз ҷониби келини хонавода ба фарзандонаш хушунат рӯй диҳад. Яъне хушунат аз чанд ҷониб метавонад ба инсон зарбаи манфии худро расонад. Ва то ба ҳанӯз ҳалли худро наёфтани ин аз он иборат аст, ки ҷавонони мо, баъзе аз ҷавонони мо хело ҳам беандеша ҳастанд дар ин маврид ва хело ҳам як дуру дароз фикр надоранд ва хоҳиш ва мехоҳанд, ки ё ин ки роҳи халосиро дар он меҷӯянд, ки шояд ба воситаи задан бошад ё ба воситаи куштан бошад ё ба воситаи азоб додан аз ҳамин проблема халос мешаванд. Ҳамин хел фикр мекунанд. Дар асл ин гуна нест, яъне проблемаи он бар зами он мушкилоте, ки дошт, бештар мешавад. Беандешагии ҷавононро нишон медиҳад ё беандешагии он фардонеро нишон медиҳад, ки аз мушкилот баромадан мехоҳанд, лекин ин боис намегардад аз мушкилот баромадани онҳо. Як зӯровар ва ситамгарро пурсиданд: чаро ба зӯроварӣ рӯ меоварӣ, роҳи дигар набуд, хусусан нисбати ҳамсар ё зан? Ва гуфт, ки ба ман ҳеҷ кас роҳи муносибат кардан бо занро ёд надодааст. Як андешаи хеле муҳим. Ё худ як ҷавоби дигараш аст, мегӯяд, ки роҳи ғайри зӯроварӣ вақту замони зиёдро талаб мекунад, амали зӯроварона ҳамоно ба қонеъ кардани талаботи ӯ мебарад. Агар ба ҳамин ҷавобҳо як назар афканем, пас маълум мешавад, ки ҳоло ҳам мо мардумро ба ҳаёти оилавӣ, ба маърифати оиладорӣ сафарбар ба таври боиду шояд накардаем. Ин як масъалаи дигар аз он иборат аст, ки то он вақте ки мо ҳуқуқи якдигарро поймол мекунем, то он вақте ки баробарҳуқуқии гендерӣ ба амал намеояд дар оила, он гоҳ ин дарахти зӯроварӣ решаи худашро мепартояд. Мо комилан нест карда наметавонем, вале сатҳи онро паст карда метавонем. Аз ҳамин нуқтаи назар мо бояд тафаккури мардумро тағйир диҳем, қолабҳои шахсшударо гум кунем ва нагӯяд баъзеҳо, ки ҳодисаҳои гуногуни худкушӣ буд, ва нагӯяд, ки барои ман зани писарзо лозим, на духтарзо. Пас нигаред, чӣ гуна андешаҳо имрӯз дар мафкураи баъзе ҷавонон ҷой гирифтааст. Мо ин падидаҳоро мушоҳида карда истодем. Сохторҳои марбута баҳои махсус медиҳанд. Аз ҳамин нуқтаи назар, агар мо ҳамаи ин масъалаҳо эътибор дода, сари вақт бевосита эътино кунем, боварии комил дорем, ки мо як нав пешгирӣ мекунем. Бале, таҳлилҳо ҳам нишон медиҳанд, ки мо имрӯз ҳамин гуна ҳодисаҳои ногуворро натавониста истодаем, ки баррасӣ кунем ё чораҷӯӣ кунем, ё худ ҳамин раванди ногувор бароямон як мушкил шуда истодааст. Чӣ гуна бояд, чӣ роҳро бояд пеш гирем? Тафаккури замони нав тафаккури нав мехоҳад. Арзишҳо тағйир ёфта истодаанд. Бо ҳар як нафар мо бо зӯровар кор карда истодем дар шаҳри Леваканд. Кори асос, кори осон нест, кори хеле мураккаб аст, то ки шуури ӯро дигар кунем, то ки тафаккуру рафтору кирдори вайро дигар кунем. Мо аз ин пештар ишора кардем: шахсияти зӯровар таваллуд намеёбад, шахсияти зӯровар шакл мегирад. Аз ҳамун ибтидо решаш аз ҳамун оила буд. Пас мо худамон зӯроварҳои ояндаро дар оилаи имрӯзаамон ташаккул дода истодаем. Ба ин рӯ овардан зарур. Яке аз сабабҳои пошхӯрии оилаҳои ҷавон ин таъсири телефонҳои мобилӣ мебошад, ки бештари мардҳо Қабул надоранд ҳаминро, ба зани, ба ҳамсари худ гирифтани телефонҳои мобилӣ, яъне ба шабакаҳои интернет ворид шудани занонро аз сабаби рашки зиёд, аз сабаби нофаҳмии зиёд пошхӯрии оилаҳо оварда, ба пошхӯрии оилаҳо оварда мерасонад. Чӣ гуна бояд пеши хушунати зуҳуроти номатлубро мо гирем? Дар ин ҷо мо метавонем бо Вазорати маориф, бо Кумитаи дин, албатта, пеш аз ҳама, чунки мутасаддӣ пеш аз ҳама роҳбари ин чиз онҳо мебошанд ва онҳо метавонанд бо тавсияҳои худ, тавсияҳои динии худ метавонанд дар рӯҳияи ҷавонони мо як чизро ворид кунанд. Ва ҳамчунин ин як зуҳуроти номатлубе ҳаст, ки ҳалли мушкилӣ дорад. Барои аз байн бурдани ин зуҳуроти номатлуб мо бояд дастаҷамъона кор кунем ва чӣ хеле ки шумо қайд намудед, психолого бояд дар ин ҷо саҳмгузор бошанд. Ин масъала борҳо дар барномаҳои гуногуни телевизионӣ баррасӣ шуд ва албатта мо низ инҷо наметавонем ба он нуқта гузорем, зеро ки дар ин раванд омӯзиш, таҳқиқ ва чораҷӯиҳо ҳатман идома хоҳанд ёфт ба хотири коҳиш додани ин зуҳуроти номатлуб. Дар ин ҷода ба ҳамаи шумо барор мехоҳем ва сипос аз иштирокатон дар барнома. Хайр, то дидори дигар.